خمار. мана чою, мана чой, мана занам, мана зан. Аҳ, роҳат. Занак, баланд баланд буру, ки ҳами душман кушава. Охи ҳами яхе ҷурон бибина, сӯхта сӯхта бумра. Қошам зани нав гирифта, ҳамаш ҷазира. Баланд буру, душман кушава, ҳами яхе ҷурон бинам, бисӯзам, бумра. Чо дудвул дора, зани нав гирифта, тинҷи боша. Қош, е, қош. Биё, биё, биё. Ин бурак шава. Тай ҷо бо бу гирифтӣ омадӣ? Хам бачаҳои кӯча гуфтанд, ки компания гирифта. Е, девона, чи ту ақл дорӣ? Бо чӣ ба? Ине ма ба ҳамин хона одар компания мегирам. Хай, гуфтан, компания гирифта. Ин мардум ҳамин гап ҳамин қа мекунад. Компания нагирифтам, ай компания зан гирифтам. Не. Янгай нав бурак шава. Хай, раҳмат. Е. Равак тапшуда. Дига. Туйнава гузашт. Гузашт, туй гирифтам. Е, инам ту мегум, биё занг бигирем. Ана мара занг надодан, тура мегум, занг бигирем, меги қалин нест, пул нест. Ҳоли беқалин занг гирифта мешава. Ё бисмилла. Ина қалин ту надошти, ман надоштум ку. Баъд ҳами ҳоли осон шуда. Медони чӣ хеле? Бе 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 бе. Тамша мара бигу, шериё мара. Е, иш чӣ хеле гапе бо? Шериё мурғ, шери мурғ чӣ бо? Модаи нава ёхи. Е, чӣ хеле модаи нав? Инамтари. Аввал шер руба буду, шер мурғ шуда. Аа, э, ношиги мода. На шер, на мурғ. Ҳоли авлоди ҳар рӯз ҳами туи ай компания гирифтум ку. Ин ҳами айтисел, мегафон ва ҳама омадай, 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 ҳами қадар бовар ки ду рӯзай намерам. Не, ки ҳоли бес. Ту гуфти, ман қалин надорам. Сум надорам. Надорам. Чӣ надорам? Ҳолиам надорам. Надорӣ? Не. Бо чӣ тари гирифтӣ? Беақл. Осон. Инами калтаи салон айку, калтаи салон рафтам, гирифтам. Инами зана кредит гирифтам. Ай калтаи салон кредит. Ишқа. Лаббай. Чӣ хеле лаббай? Ишқи ма, э? Охи, ман ку арӯс намеёфтум, компания занг мезадим, товш медодим, хеле арӯс хидмат монанд кардам. Ё ку арӯс ту нест, ҳаргоҳ девона чи арӯс тоза хидмат и просто ҳамин кормандои компания ку, ҳамин духтарако ҳамашон ранг инкубатор яхе яхела ку, овозашам яхела. Ай, э, бирагун, шояд чота нава дилат бад буда, даша дига. Э, ҳамин меган ку, ҳамин ҷура ё барои хоҳарат меян, ё барои занат. Рафтем, зана, рафтем дири хона, рафтем. Текамобайла иҷа будро, ҳамин ҷура мардум ку ҳама ҷӯш сиё буда. Э, бовар ки монда шидам. Э, чӣ роз местӣ? Э, изонакаш, биё биши, пешаки хӯрда биши. Барои маро ба назди худ даъват намудан рақами якро пахш. Е, далолат садқа. Э, як гапай барои ту ман даҳа пахш мекунам. Бас, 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 бас. Э, раҳмат, бас. Қанта биза, ана саве дода, ана зан. Раҳмат. Асалҷон, ҷигарҷон, қандалот набод, молодец. Ана ака, медони чӣ, ака, меҳмоно рафтанд. Ака, зиндагӣ ҳамин пасию баландӣ, ака. Айбад падар модар ма эҳтиром ки, асос ҳамин ҳурмати падару модар, ака. Ту нами я ҳурмат ки, ман да ҳурматат мекунам. Ҳурмат накардӣ, ҳурматат намекунам. Қонун ҳами: намозаку дар дастаи вақт чи бихон, дурӯғ нагӯ, кӯчагардӣ наки, ғайбат наки, дига ҳама кор иҷозат. Ана тамом гап ҳами ина. Хештабурам рафтан, мегум, ака, занак, ака, дига гудак неси, тра насиҳат кунем. Ака, ма майда майда мегум, либосакума мекаш, сабук мекунам. Ана бира, либосакута сабук куна, гар биё. Хоб, барои маро ба бистари худ даъват намудан рақами дуро пахш намоед. Ака. Тека мобайла ҷон. Ака бас ака. Ҳай ман мефаҳмам таво ака хеле бад не ака хеле зиндагӣ дар кам хеле чизо чида ку. Бира хай ака либос ҳалиш ку. Мунтазир бошед ва аз хати алоқа берун набароед. Майлаш. Мунтазир мешам. Чанд та бошай мунтазир мешам. Ин ним соат чи гуҷо ши? Вах! Се соат шид. Ҳоли ама дар хати алоқаи гиҷо шид. Тека мобайла! Не ки и гизарм. Сеюм рӯза и ҳолам масхара бозора. Ҳеҷ гиҷо шид. Ту тека мобайла дилу ҷигар нахӯрдӣ. Безор шудам, як соата, ду соата, се соат дар хати алоқа истодум. О, намеои ту ба. Ман ай ту безор шудум. Хаб, хаб, хаб. Ягон тугмара дига пахш намекунам. Мада дига ягон пахши тугмара нагӯ. Медонӣ, хубтариш мада бугӯ ки барои ай ту ҷудо шудан рақами чанда пахш кунам, а? Муштарии муҳтарам, барои аз ман ҷудо шудан маблағатон кифоя нест. Лутфан ҳисоби худро пурра намоед. Феда, ҷонам задан ҳаме. Як кас гапи маро гӯш намекунад. Чила! Э, чила! Ҷа биё! Э, дар киҷо мегардӣ ту? Чо кардем мо? Дар киҷо мегардӣ? Инҷа будам шитам. Аву овози ҳиндукора гири чӣ корат мекуна, ҳа? О, ҷуҷу ками ҳиндуко туро нафорӣ. Охи не, намефорама. Аз сабома вайрон када. Анам би овоз там отама намефора. Чила! На чила! На чила! Еҷа биё! На чӣ гап чӣ? Е чӣ овози лаганда? Чӣ гап доша? О, чам ҷон кадеста. Чӣ чӣ мега? Ҳиндукора саку. Е ту ҳиндукора чӣ хел зур мега? Ҳақ ҷон қош мурдоқи дагарни. О, чам зада ки ҳиндукора саку. Бо ча царка. И бева рӯз надода. Э бечора ин бача ма рӯз наметея. Зиқ наша бача. Э ҳамин рӯз худо хоҳад беваи очат халос мешем. Э худо. Кори дакта. Молодец, гӯш кун чилаҷон. Дар проекти ман хуш мешам. Мара нигаҳ кун, мара нигаҳ дар чӣ меотад, гап биётад гӯш кун. Ту ин дукора сир кардам поёнада гаштан ки ман як плани зур дорум, сари очта ҳамин рӯз мехӯрем. Аллоҳ акбар. Я ҳамсоя я раҳ нишон дод, гуфт ки ҳая поёни ҳам қишлоқда замин ай, хокистар туда. Анами айнои бадои абед ҳама тишина мешида ку, ҷин мебиромада ҷин. Ҳамин чанд каса корша буд када. Ду каса ту иҷа оши очта ба каб гирифтан ки ман сари очта мехӯрем ин рӯз. Очат халос, очи навак толиёрам. Тамом, чираҷо апа индук дав дав дав. Эй молодец ачила. Инҷа биё мардак, хурден дили ҷигарма. На бачат гап ма гӯш мекуна, на худат. Ой саром сафед шиде. Ой ай дасти шуморо мӯи сарам намо пир шидам. Ай худо битарзи, як гардак зиниб та буги. Э ҳаму сар ма сафед карден. Боз чӣ мегӣ? Ҳуй та дасти мара. Хаб ки ҳамин ҳамсояҳо ай дасти ма ту рӯз надоранд. Э ин зиндагӣ мо ранги одам ақаллан як рӯз мегзарад, ранги ҳайвон, ранги сага. Безор кардӣ ту. 120 кило будам, зан гирифтам, 65 кило шудам. Хуб буд кардӣ ту, хатар ба ман гӯш кун охир, 65 кило, 100 кило, 200 кило мешӣ. Ман майли охи ҳамун бечораи фарзанд ай худу чида. Бечора дар 30 дарафтай фарзанд. Охи ана ҳамон тарбияи туро ранги як табакая. Бача ма ҷӯшонди хурди вазни як табакая. Бача мебинам ҷигаром реш реш меша. Тарбият бачата ранги хита гап нагири, куча гардӣ. Брат, ман қати ту зиндагӣ безор шидум. Бада тез ки рӯзе мешакум мегирам сағирама мерам. Бо ту басини мара зур инҷа биё. Се. Бачи ма? Абдурозиқ три. Дунё, дунё, ғами дил, ғами ҷон, дунё, дунё, ғами дил, ғами ҷон, дунё, дунё, ғами дил, ғами ҷон, дунё.